салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯз аст анамин намуд платьёи новинкаи аҷоибот фасон омада ай нусхаи ипек паплин дар доингай духтарако материалаш доингай нусхаи ипек ай духтаро нархаш 180 сомонӣ размер 56 ай 50 то 60 ай 50 то 60 ай духтаро нигоҳ кунед ин размер майдаш бошад калонай ҳамин размер чанд манке духтаро размер 50 шабин чиқа поёнаш раскушони шоди хушурай ина духтаро ин сеним расветкашай ина и духти ина ия духтарако дидем и сабзам ҳамия ия ина духтаро нигоҳ ина и расветка ҳамия духти ҳамия 180 сомон размеро ай 50 то 60 ай нашо доставка метавонед дар WhatsApp нависен доставка дорем ҳам ба шаҳрҳои Россия ҳам дохили Тоҷикистон духтарако дидем борои новинка ҳамия ина ипека нусхаи ипек дар доинг духтарако качество аҷоибот хушрӯ касе харидорай марҳамат метавонед дар WhatsApp нависен духтарако модели нав омада ирам аҷоибот хушрӯ барои духтаракои ёшай ина расветка шабина як тайбга ин тараф сери ирам ай нусхаи ипек дар доинг омадагиай нархи ирам ҳамчунин духтаро 180 сомон нархи я донашай касе оптун мегира бо майёра яча арзон мекунам ҳай сепочкашай нез и барои зебшай духтаро нигоҳ кунен пешакаш хеле маҳкамаки хушрӯак омадагиай размерута чанд то чанда 48 то 58 размер ҳаст ина 180 сомон духтаро дидем ина расветкош бо як ранги дигарам буда нишона дем ина салатви хулас 5-6 рангай касе харидорай WhatsApp ман дар рӯи экран марҳамат нависен доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия ҳам дохили Тоҷикистон ниёра бинен духтаро материал парашон белмандоҳай инҷаш доингай духтаро качество аҷоибот хушрибат 58 ирам ай 50 то 56 и моделиш ай 50 то 56 размер дора духтаро духтарако ипекора бинен аҷоибот хушрӯ нархошунам бомба 220 сомон нархи як донаш касе оптун мегира ячи арзон мешава духтаро ина расветка аванишонти ина балотви бодора духтарако доставка дорем метавонен дар WhatsApp нависен анирам расветкош ҳастан нархошон 220 сомонӣ нархи як донаш касе оптун мегира ячи арзон мешавад нишабнен чиқа хуши духтаро дизайнери кадаге ипекан ипеки тоза духтарако материалш ҳам хеле мулоими мягки беҳади бадоқи ба ҳама лавз гуфту бухушрӯак ина расветкоошон духтарако диден боҷа расветкоро нишон додам такрорӣ бинен анам аянову саркадаги бирӯза то анамиҷара 220 сомон нархоро арзон кардем ва духтарако каб охирон бирӯзовия диден ина кабуд дорад духтарако сабзи сиёҳ дорад бежави дорад ани кабути осмонӣ бо накасе харидорай марҳамат метавонем WhatsApp да нависен нархошон 220 сомон аксия кардагем духтар 250 будан пештара